халал нарасан умедохи چی گپ اینجا برنامه قویتن شو برنامه گفتن کو гап назан охи одамо ҳола дарафтагия ҳола инҷа парто эра ина бо ҳам шарте ки дар пеши мо бишинӣ ма мухпайкара маҳкам кунед интизори моро дидани дигар шаведу имрӯз ба машқ савоҳо ё боби ман навшиштаму хичхетаму боам барвақт мо тамом боби бо кади ҷура тамом тамом ака баданои шумо гарм шуда мо хунук мемонем онара дар толор гармиш мекунем درود بینندگان عزیز، تماشاچیان شل برنامه ورزشی قویتن از تلویزیون ورزش. تماشاچیان عزیز، برنامه جنبسته ایدونای شو برنامه قویتن شروع می شود. امروز در تالار برهوای با شکوه کروکوس فیتنس جمعی هنرمندان، ورزشکاران و دستاندرکارانی که امروز در برنامه حرکت میکنند مهارت ورزشی و هنرنماییشون رو پیشکش میگردونند تابعین و بریده میگردونند با ما هستند و ما یک برنامه ورزشی جنبسته دانه رو منظوری شما میگردونیم. میگن عزیز بیاد من سراول معرفی میکنم نفرانی که امروز در تالار شرکت دارند. اولین شده امیدجان سلطانزاد هنرمنش تئاتر و کینو و فردی قوی البته معلمای عزیز و مهربانی ما زلفیا صادقова از театри албатта драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский як қарсаки дигар бонуи ҳунарманд бонуи меҳрубон Зарина Бадалова аз театри давлатии ҷавонон ба номи Маҳмудҷон Воҳидов ва инак ягони азиз Моҳпайкар Ёрова бонуи зебо албатта имрӯз дар бисёр силсила филмҳо мо муаллимонро мебинем ва бисёр хушҳол ҳастем аз ширкаташон дар барномаи Варзиши Қавитан. Хуб, Хуршед Мустафоев. Хуб. Албатта, чанде пеш дар барномаи Варзиши Қавитан ширкат варзидан бу ба намун бардоштани партофти рустамона ва сурова тайморо болида гардониданд. Ва бисёр худ ҳастем. Акнун ягони азиз, мураббии варзиш, мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, устоди варзиш албатта, раиси Федератсияи Теквандо ИТФ ва таъсисдиҳандаи Федератсияи Теквандо ИТФ, инчунин раиси Федератсияи Кикбоксинг ВАКО Мирсаид Яҳё ширкат доранд. Акнун тамошобинани азиз, фарде ки бо рафсои ҷолибаш бо ҳунарнамоии олияш табиморо болида мегардонад Неқадам Шоназаров. Аса акнун хуб фарди муфаттиш ки дар силсила филмҳо он касро мо ҳам муфаттиш шахси чеҳраи ҷиддӣ мешиносем Азам Розӣ ҳунарпеши театр ва кино албатта хуб устоди бисёр гиромиқадр ки бо сурудҳо бо таронаҳояш дили моро шод мегардонад албатта овозхони чеҳраи шинохтаи кишвар овозхони хушсадо устоди гиромиқадр дар барномаи Варзиши Қавитан ширкат доранд Ҳасани Ҳайдар. хуб бори дигар устод сипос муаллимаи азизи мо муаллимае ки акнун чолоктар аст чобуктар аст ғайюртар аст шуҷоатмандтар аст ва баъзе анамун ҳаракатҳои варзиширо чобукона иҷро мекунад ҳунарпешаи театр ва кино албатта корманди театри давлатии драмавии русӣ ба номи Владимир Маяковский Мавлона ва театри давлатии ҷавонон Мавлона Наҷмиддинова духтари чобуку чапони дигар аз самти варзиш ва аз Федератсияи Теквандо ВТ дорандаи устоди дараҷаи байналмилалӣ Оиматова Муниса имрӯз ширкат доранд корманди ансамбли фалаки кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Шурат Сайнаков. хуб ман фикр мекунам ки мо касеро фаромӯш кардем ё касе наомад дар барномаи Варзиши Қавитан. Ки бошад? Ки бояд меомад? Фарағиз Махпешаи театри опера. Неқадам як партия Обанара бардоштан метонӣ. Неқадам ту бояд мана бардорӣ канӣ як ду се
Yine olmadan mardum. Ha olmadan. Evet. Okey. فرانگیز احسان نگونه عزیز ببینید یک حرکت‌های زیبای فرانگیز و با همراه محمد بسیار عالی اجرا کردن. من فکر میکنم که حتی اشتراکچیان شو برنامه ورزشی قوی‌تر نیز بولیده گرده. همینطور نه؟ بله. احسان. ما نیز میتوانستیم حرکت کنیم لیکن خیلی شما اکنون کسبی‌تر. بله. میدونید قد کرد که از شما تمام اجرا نشد هیچ گپ نیست. بار دیگر تشکر میگویم. میتوانید همراه ما خب جای خود رو بگذارید. محمد شما از این طرف، فرانگیز از اون طرف. برنامه ورزشی قوی‌تر شروع میگردد چون انعنه همراه اشتراکچیان برنامه ورزشی قوی‌تر ما چیکار میکنیم؟ بدن رو گرم میکنیم. استاد عزیز مربی شایسته جمهوری تاجیکستان باید با تایکواندو و کیک بوکسینگ میرسید یحییف خب کمی نزدیکتر بیان و آغازی گرمشوی برنامه ورزشی قوی‌تر رو یکجا برای هنرمندان کشور ما پیشکش نماییم. ما بدن رو گرم میکنیم، بعدا میگذاریم بعد تقسیمات گروه‌های برنامه ورزشی قوی‌تر دو گروه میشوند و دو گروه میان خود سبقت خواهند کرد.
Асан угам. Хуб. Акнун тамошобинони азиз, мухлисони гироми қадр, бинандагони шоу барномаи варзиши қавитан баданро гарм кардем. Албатта бояд бадан гарм бошад, чун сабқат мешавад миёни ҳунармандон. Ва ман хоҳиш мекунам ки аз миёни ҳунармандон ду даста тақсим шаванд ва ҳар як даста роҳбарони гурӯҳи худро интихоб кунанд, худашон интихоб кунанд ва як қисмат, як даста аз ин қисмат, як даста аз ин самт, яъне бистанду ва мо барномаро шурӯъ кунем. Дастаи шумо, номи дастаатон? Ҷасур. Дастаи шумо? хуб, тамошобинони азиз, дастаи ҷасур ва шуҷоъ аллакай тақсим шуданд ва мо аввалин тамрини шоу барномаи варзиши қавитанро шурӯъ мекунем. Баъдан дар ҷараён бо сурудҳо, бо ҳаракатҳои ҷолиб таъби шуморо болида мегардонем. Бо телевизиони барҷӣ бошед, шабакаи моро тарк накунед. хуб, пеш аз оне ки тамрини якумро шурӯъ мекунем ва вақте ки ман ба дохили толор дохил шудаму баъд аз чанд дақиқа баъд аз ман Аъзам Розиқ ворид шуд, Аъзам Розиқ бадани худро гарм кард ва якчанд ҳаракатро иҷро кард. Ман мехоҳам ки Аъзам Розиқ ҳамон ҳаракатро баъри мо нишон диҳад. Чӯ ҳунарманд аст. Не ҳеҷ. Не. Кани? Не, бисёр. бо туби 2 килоа 3 килоа масалан бардоштану ба болои сар бардофтан бисёр ғайриёдӣ буд ва Шурат Сайнаков фикр мекунам ин ҳолатро ба мо як бор пешниҳод мегардонад. Марҳамат. овозхони маъруфи кишвари мо. Кани? Аҳсан. ман фикр мекунам аз футболбозони касбӣ ягон фарқияте надоред. олӣ аст, бисёр хуб. Хуб. Умаҷони Султонзод низ чизе мехоҳад гуфтам. این شوک بعد شو اوپا کیفایه است من فکر میکنم کیفایه است چاره من با قفو میزدم قفو کی نه میدونید با کدوم خاطر دو مرد که برای مثلا حرکت غیرعادی نشان دادن با یک حرکت پیش زلفیه صدیقова حساب 20 بر 0 شد. من فکر میکنم این دیگه و جسارت غیوری بانو аллакай البته. خب بینگان عزیز بیاید باز در جریان بعدی تمرین‌ها و در جریان سرودها باز همین مهارت‌های هنرمندان رو می‌بینیم می‌سنجیم. تمرین یکم رو شروع می‌کنیم. نگاه کنید مثلا شوران سر شما همراه من میرم زود Шабы играть. Hadi fakat sokakta tester میرم یک دوست بله فرانگیز داشته پیشتر کمتر پیشتر استی میرم او نه شو نزدیکتر نه یک раз Не бойся, ничего не бойся. Не бойся. Давай. Давай. İşte. O, dobra bysin, dobra. Kesin. Ne. Você caçando muito, né?
тамрин якум иҷро шуд, яъне ба хотир ба анҷом расонидем тамрини якумро ва мехоҳам аз ҳакамонамон устоди азиз Ҳасани Ҳайдар бипурсем ки чӣ тавр бозӣ кардан. از دو طرف هم چوبکی ایست کرده شد. من میخواد یک قرصک باری همدیگه بزنم. نوبسته از سه چیز خیلی هم چوبکانه بود و البته خواهیم نخواهیم یک طرف از یک طرف حرکت خود میکنند و خیلی جالب بود که بسیار کسا حتی همون یک کلمه چوبکی بود ریاکسه. این وابسته است، ریاکسه هر یک انسان وابسته است و اینجا همه نشان دادن که در حقیقت هر یک نوع چوبکی داشتند و این رو همیشه تا اونی که نوبسته از 3 سال از کدام جنس بودن تا آخر باید که این را نگه دارند، چون که چوبکی سر اول چخیلی که برادر ما محمد جان میگن که حیات این حرکت است، حیات این حرکت است و بهتر از همین چوبکی وابسته است. برای من حاضر کماند شجاع تبریک میکنم. اگرچه سوختم یک شعله رخساری تو میخواهم، خمار آلودم چشمان خماری تو میخواهم. اگرچه سوختم یک شعله رخساری تو میخواهم، خمار آلودم چشمان خماری تو میخواهم. اگر آزردمت باره پشیمانم امید و آرزویم باز دیداری تو میخواهم. اگر آزردمت باره پشیمانم امید و آرزویم باز دیداری تو میخواهم. اگرچه سوختم یک شعله رخساری تو میخواهم، خمار آلودم چشمان خماری تو میخواهم. اگرچه سوختم یک شعله رخساری تو میخواهم، خمار آلودم چشمان خماری تو میخواهم. توی تنها و من تنها دو تنهایم در دنیا، همه دارو ندارم را نگهداری تو میخواهم. اگر یک لحظه به آتش زیم خاکسترم کیندو، من آتش زاده‌ام عشقی شررباری تو میخواهم. اگرچه سوختم یک شعله رخساری تو میخواهم، خمار آلودم چشمان خماری تو میخواهم. اگرچه سوختم یک شعله رخساری تو میخواهم، خمار آلودم چشمان خماری تو میخواهم. عشقی شررباری تو میخواهم. ташаккури зиёд ба шумо. мо шунидем ки дар даврони ҷавониятон шумо варзишгари касбӣ будед. سالهای 89 90 91 یک انعنه شدگی بود. توی 3 سال ما البته از دیگران قفا نماندیم و توی 3 سال ما یک جای با رفیقان و اون چیز ابدی میماند. Абадӣ میماند. من با اگر لازم شود лозим шавад мураббии шоиста ҳаст дар назр. البته акнун бо ин ҳаракатҳо истифода бурдаед шумо маълум аст. тамрини дуюмро иҷро мекунем. тамрини дуюми мо низ мисли якум тамрине ки мо давр будем иҷро кардем. яъне мо каме наздиктар меоем, рост меистем ва бо ҳисоб. масалан ҳисоби як мешавад, бояд нишинам.
ҳисоби 2 мешавад, бояд нишинанд. Агар ду кас як гура ҳисоби 3 гӯянд, ҳардуяшон аз бозӣ мебароянд. Мо каме наздиктар меоем. Хуб, тамошобинон азиз, тамрини дуи мо шурӯъ мегардад. Меҳмони азиз, аз ду паҳлӯи ман ҳакамонҳо нишастанд. Аз паҳлӯи рости ман Устод Ҳасани Ҳайдар ва аз паҳлӯи чапи ман Мирсаид Яҳёев. Хуб, ҳарду яке варзишгари касбӣ, мураббии шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигаре овозхони шинохтаи кишварамон. Хуб, албатта каратист. бошад. Шумо фикр мекунам тамрин дуи моро дарк кардед ва зуд иҷро мекунем. Ман аз бозӣ мебароям, шумо наздиктар мешавед ва бозиро шурӯъ мекунед. Меравем. 1 2 3 4 Не. Ардушон чор гуфт. Наздиктар. 12 14 15 16 17 18 19 20 25 26 Жура дама да дасти Хитай. Жура да дасти Хитай. 34 35 38 39 40 Не, 42-43, правильно. Ты естественно. Это бесконечно. Панджов. Панджов. Сейчас я. Сейчас семь. Сейчас пять. Сейчас два. Сейчас half. خوش میکنم که استاد میرساید یحیف کمی اندیشه کنند دویر با بازی دویم با نفی دسته شجاع. خب هیچ بوکی نیست در حقیقت ارزنده ثبت کردن هر دو دسته. حساب 2 بر 0 است با نفی دسته شجاع 1 قرصک. در اینجا باز یک وقتی فارغ بالی یک سرود دیگر زمزمه می شود از جانب یکی از سرانده‌های معروف کشور شورت سینکوف و تمرین نوبتی برنامه رو شروع میکنیم. شیدا دل
тамриноте ки ҳозир мо иҷро мекунем вай аз нуқтаи назари ҷисмонӣ вазмин нест. Барои шумо осон. Ҳамин кафи даст ҷумид, кафи по, значит ман бой додам. бисёр тамрин. Понятно, да? Иҷо дастои сус кардан мумкин, дастои батараф гирифтан мумкин ки вай пеш раваду ҷумид бой дод. Ман фикр мекунам шумо дарк кардед. бисёр тамрини олӣ аст, баъд аз ин як тамрини шавқовар дигар пешкаш мешавад. Хуб, тамошобинони азиз, тамрини навбатӣ, тамрини сеюми шоу барномаи донаи варзиши қавитан шурӯъ мешавад ва аллакай мураббии шоистаи ҷумҳурии Тоҷикистону дар кикбоксинг аллакай тамрини сеюмро муваффақ мондан ва инак тамрини сеюм ҳамроҳи ду даста ҷасур ва шуҷоъ як нафарӣ баромада иҷро мекунанд. Аввалин ки меборад? Марҳамат. Интихоб кунед. Якум шумо. Хуршед Мустафоев ҳамроҳи неқадам Шоназаров. байнтар. Дури бар наистед. Поехали. Наздиктар, наздиктар, наздиктар. Вот так поехали, да. Хуб, чашмаки ман, чашмаки ту баҳанҷон. Тамом. Як, марҳамат. Муниса. Захват мумкин. Дасты тап Муниса. Эҳтиёт, Муниса. Ладони. Бале. Наздиктар, наздиктар. Поехали. Муниса. Наздиктар. Дасти маро бигир. Ай. Не. Не. Вот, стоп. Tamam. Oğlum. موش متون آخی نه من میتونم دست ما بجو کنم خب فکر نه پوچتون رفت پوچه خب تمام مرحبا خب командаи шуҷоъ ғолиб баромад, лекин дар инҷо як ҷиҳати гӯем ки истифодабарӣ яъне мардонагарӣ ва истодагариро ҷасур ҳам нишон дод. Ман ба инҷо чун 4-3 гиб 4-2 ман ба ҳисоби худам инҷо мемонам, бинобар он ман мондам баробар. шумо розӣ ҳастед? خب در اون بیسود 3-1 کفکو میزنم من یک لطیفه کوهنترین دارم و فکر ملکه تماشابین میداند که من کدام لطیفه را میدانم، برای که بغیر از همون لطیفه من دیگر لطیفه نمیدانم. افندی رفته ایستاده است، میرود بعد بالای کوپروک میدانی نه؟ این هم خیلی از خوب بالای دریاچه با بالای کوپروک دا میره دو بین کوپروک دا یکی با فکر فرو میروند، بعد سرش میخوره دو فکر داره که همسایش از اون طرف میگه افندی چی بگد بالای کوپروک ایستاده سرت خوریده ایستادی، بعد نگاه میکند که چی بالای سرم بایستم و کوپروک خورم. چند سال شد که این لطیفه ادامه دارد؟ چند سال شد که این لطیفه 5 ساله هست این لطیفه. 35 سال شد. برای من نمیخندن. شما لطیفه ها رو کش شدید؟ Я залишо. Ходишь баланди, шруи,
кулча рӯю гирд рӯ намехелистодастис гоҳ ба як марди хай қад баланди борика ки хушром хе нигоҳ дорад вай ба нигоҳ дорад ваям нигоҳ мекунад инам нигоҳ мекунад вай мард мегӯяд ки шумо вақт доред баъд вай зан хурсанд мешавад фикр мекунад ки ба ягон мулоқот ягон хӯроки шом ям ман вақтам хеле зиёд аст бешӯхӣ вақтатон хеле зиёд аст ман хеле вақти зиёд дорам кай вақте ки зиёд дошта бошӣ кам рави ҳамун толори варзишӣ да машқ кунӣ вазн паст кунӣ намешавад аз паҳлӯи рости ман умедҷони бурҳон овозхони хушсадои кишвар имрӯз дар барномаи варзиши қавитан омадан ширкат меварзанд ва аз паҳлӯи чапи ман бошад ҷаҳонгир зарипов ӯ низ ҳунарманди хушсадо аст ва дили садҳо ҳазорҳо мухлисонашонро ҳардуи онҳо тасхир карданд ва бо сурудҳояшон албатта инак дар шоу барномаи ҷамъбастии идонаи қавитан қарор доранд ва аллакай гуфтанд ки ҷазо чӣ аст хуб бошад ман фикр мекунам ки биёед дастхат ба исми анҷумани ман фикр мекунам ки дар назди ин гуна бонуони зебо ҳунарпешаҳои асили театр ва кинои кишвар ки омадаанду инҳо каме дер карданд аввал приседания ба истилоҳ зонуқават 10 маротибагӣ меравем 1 2 3 1 2 3 4 3 6 2 1 да анаку меравем 1 2 3 4 5 6 7 8 9 да бисёр задан дар кунам рафтӣ 10 11 12 13 14 15 ҷаҳонгир умед рафтӣ шумо розӣ ҳастед ки ҷаҳонгир аз ин су гузарад умед аз самти шумо байҷон шумо аз ин тараф ҷавобин аз ин тараф Устод! бой бобо тӯй мекунад яъне масалан дар ҳар як гузаргоҳ ҳаст шинохта одамое ки хело баромад ҳастанд хело ва онҷо албатта ин латифаи давро солҳои пеш оне ки бойбоо ки тӯй кард бештар ҳама мехоҳад онҷо биравад таклиф кардаги одамам таклиф накардагӣ одамам ва инҷо кӯтоҳ як одами таклифӣ ба ҳамин кӯчаи ҳамун тӯи хона рафта истодааст ки як кас давида мебинед куҷо рафтед шумо ман бойбои тӯй дорам манам бо ҳам гиред ман онҷа таклифи ман чӣ мегӯм мегӯяд ки бо шарофати яке бо туфайли ман калимаи туфайл нест бо шарофат ҳар рӯз як ин кас бо туфайли ман мерем истода будааст бечора майлаш рафта мегӯян ки як касиге давида мебинед шумо куҷо меред тӯи бойбоо меред манам гиред ман ишкама сер карда биям о ман таклифӣ ин кас ба туфайли ман шумо чӣ мегӯям чӣ гӯм шумоя гӯяд ки ман ба туфайли ин кас се каса рафтаам мегӯянд мегӯяд чӣ кунам негуфта натонам қариб як 50 метр мондан ба ки як касиге давида мебиёд шумо ҳами тӯйхона меред манам бо худ бигиред манам кетор равам ишкама сер кунам охир ман таклифӣ ин кас ба туфайли ман рафтед ин касаш ба туфайли ин кас ман шумо чӣ мегӯм ман ҳисобашам мерам рафтам мегӯям ки бойбо анахир даҳин дар вестаги бетон шумо таклифи даред ин кас ки ин кас ба туфайли ман бобево ҳамтиме амалаш дарон инаш ки ин кас ба туфайли ин кас обо гудагар чорме ин муттаҳамаш ки гудагар ана дидед агар бобо хештавори ман намешт анҷо менавишт ман муттаҳам
در جهان دشمنان دوستان را گم مکن در میان کجروانی راستان را گم مکن هر کجای پانی در پایت سر مینهند آشنان خورده اون آشیان را گم مکن тамрини охирони шоу барномаи варзиши тавитан омода ҳастанд бо ҳисоб 1 2 3 эҳтиёт эҳтиёт баъд аз иҷрои тамрини охирони шоу барномаи ҷамъбастии идонаи варзиши тавитан ки ба анҷом расонидем ҳамакнун ҷаҳонгир зарипов овозхони хушсадои кишварамон суруд замзама мекунад ва якҷо бо аъзои ҳакамон ва ҳунармандони ин толори бошукӯҳи крокус фитнес тамошо хоҳем кард. Маромад. ҳунармандон ҳамон ҳунарҳои худашонро нишон доданд, ҳунарҳои баланд ва ба фикри ман иҷа ғолиб нест. ҳама ғолибон, ҳанӯ дӯстӣ. Як сули дигар дар ҷои Меҷони Бурҳон.
کجکبرو کج نودنی ها پیاله چشمانت خمار کجکبرو کج نودنی ها پیاله چشمانت خمار در قدی نودنی حال جانم بد چشمانی خمار جانم ای در قدی نودنی حال جانم بد چشمانی خمار جانم ای کجکبرو کج نودنی حال پیاله چشمانت خماره قدم یارک جان زیبا ای دور بنی نگهم چه کردم قدت به قدم یارک جان زیبا کجکبرو کج نودنی حال پیاله چشمانت خمار کجکبرو کج نودنی حال پیاله چشمانت خماره کجکبرو کج نودنی حال پیاله چشمانت خمار کجکبرو کج نودنی حال پیاله چشمانت خمار در قدی نودنی حال جانم بد چشمانی خمار جانم ای در قدی نودنی حال جانم بد چشمانی خمار جانم ای کجکبرو کج نودنی حال پیاله چشمانت خمار کجکبرو کج نودنی حال پیاله چشمانت خماره بهترین шоу барномаи ҷамъбастии идонаи варзишии қавитан ба анҷом мерасад ва фикр мекунам ки мо низ бо хулосаи ҳакамони шоу барномаи варзишии қавитан розӣ ҳастем ва онҳо қайд карданд ки ҳарду даста арзанда буданд ва арзандаи таҳсин ҳастанд тамринҳоро хуб иҷро карданд ва дар охир тавонистанд як барномаи ҷолибро бари мо пешкаш гардонанд ва аз устодони муҳтарам аъзои ҳакамон хоҳиш мекунам ки медалҳои мақомоти ҳокимияти иҷроияи шаҳри душанбе пешкаш гардидааст баҳри ҳунармандони шоу барномаи варзиши қавитан пешкаш намоем. Маҳрамат устод. Шумо аз ин тараф. Здоровый, счастливый, улыбающийся. Улыбайся, всегда светит, удавший спорт. Так, здоровый, что еще барака. ман худам акнун ба аъзои ҳакамон
тақдим мекунам ба онҳо то ки устодони мо низ ва хоҳиш мекунам ва боз хоҳиш мекунам ки ба дастаҳое ки албатта арзанда буданд ғолиб омаданд ҷоми шоу барномаи варзиши қавитан барои соли 2025 ба беҳтарин ҳайати ҳунарманд варзишгар тақдим гардад. акнун сипоснома ба дастаи шуҷоъ барои иштироки фаъолона дар шоу барномаи идонаи қавитан дар соли 2025 сарфароз гардонида мешавад. марҳамат. бо ҳамин мазмун ба дастаи ҷасур пешниҳод карда мешавад. ва хуб ногуфта намонад ки баъд аз супоридани ҷоизаҳо боз ширкати ватании мармарӣ инчунин ёвари мо дар зиндагӣ аст тӯҳфаҳо пешкаш мегардонанд барои арзанда сабқат намудану арзанда қавитанона ширкат варзидан дар барномаи варзишии қавитан. марҳамат. дар нодуруст бошад ҳамамон мидиҳар гирифтем барандаи доимӣ ман тӯҳфаҳои иқдом гардидаи ширкати ватании ёвар ва мармарӣ баҳри ҳунармандон тақдим мегардад. марҳамат устод шумо ба иштирокчиён. марҳамат ба ин ҳолат дар ҳар хона метавонад рух диҳад. баъзан фаромӯш мекунед ки ин ҷойҳои холиро пур кунед. ёвар дар ин ҳолат роҳи дурусти ҳал аст. барои субҳонаи хушмазза ва хотирмон будани маҳсулоти тару тоза дар хона кофӣ аст. номгӯи зиёди маҳсулоти ба завқи шумо ҷавобгӯ замина барои як субҳи пурнишод аст. хонаводаи шумо сазовори дастурхони пурнозу неъмат аст. очаҷон пага ба мактаб? Паго духтарам. акнун таътил тамом, ба мактаб бояд рафт. ҳаловат ва мӯъҷизаи бардавомро дар оила бо маҳсулот аз ёвар таҷриба кун. ёвари мо дар зиндагӣ аст ва ҳамеша ёвари мо аст ва тӯҳфаҳои ширкати ватании ёвар аллакай тақдим гардид ва ҳамакнун бошад тӯҳфаҳо аз ширкати мармарӣ. бо нахустин шуоҳои офтоб роҳе ба дунё меояд. ба он роҳ кадом мегузорад. бо он чӣ ватан омӯзонд. эҳтиром, меҳнат ва табассум. ҳар қубла хотира, ҳар нафас масъулият. ва дар шӯълаи доғ гӯшти мармарӣ бо аланга рӯбарӯ мешавад. маъзае ки дили моро мекушояд. мармарӣ, лаззати ҳақиқии гӯшт. ширкати ватанӣ аст мармарӣ барои мо муҳим зарур аст. барномаи варзиши ҷанбастии идонаи қавитан ба анҷом мерасад ва мо сипоси беандоза ба кумитаи кор бо ҷавонони мақомоти ҳокимияти иҷроияи шаҳри душанбе инчунин ба ширкати ватании ёвар ва мармарӣ бо сипоси беандозаи худро мерасонем ва дар охири барномаи варзиши қавитан аз ҷониби роҳбарони дастаҳо агар гуфтаниет бошад гӯш мекунем баъдан барномаро ба анҷом мерасонем. омадомади соли 2026ро аз номи дастаи
шуҷоъ имрӯз хело шуҷоъ будам, фаъол будам. Ба тамошобини азиз, ба дастаи рақиб ҷасур соли нави мелодиро муборакбод мегӯям. бигзор дар хонадони ҳамаи шумо файзу баракат бошад, ҳамеша дар зиндагӣ ғолиб бошед тамошобини азиз. Ва ҳама асосаш имрӯз ки мо дар барномаи варзишӣ ҳастем, варзиш ки солимии тану рӯҳ ҳаст ва ман ба тамошобини азиз, ба мардуми сарбаланди тоҷикистон сиҳатию саломатиро орзумандам. Соли нави мелодӣ муборак. пеш аз ҳама тамоми мухлисони ин барнома ва телевизиони варзишро бо омади соли нави мелодӣ табрик ва муборакбод намуда, аз номи албатта гурӯҳи ҷасур ки хеле ҷасур буданд, ба гурӯҳи шуҷоъ сарбаландиву обрӯмандӣ мехоҳам бигузор. ҳамеша саломату сарбаланду комёб бошед. зи ишқи ватан ҷӯш дорад дилам, ба меҳри ватан гӯш дорад дилам. ватан ҷони ман, ҳам ҷаҳони ман аст. ватан боғ ҳам бӯстони ман аст. Тоҷикистон!